салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатиё хубай духтарако. Боз ман шумода мехоҳам пижама пенюар нишон диҳам ки беҳад нархҳои хуб доранд. Такпӯшо аз 5 сомон сар мешавад. Инами қисми поён духтаро чизе ки мебинен 5 сомониянд. Сифатошонам сифатҳои беҳтаринанд. Марамат биёед бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Бори чандум аст ки ман иҷара навор мегирам. Мана духтарако биёен ҳама чизошон арзон ай. Ина комплекто 50 сомон ай диден духтаро чихе комплектои новинкаи фасон овардиан 50 сомон. Комплектошон умуман аз ҳами 40 сомон сар меша иҷада. Ана баъд бо ҳастай пенюарои хушрӯ пенюарошон аз 45 сомон сар мешада. А пижамаотон ай 50 сомон сар меша. Инами тараф духтарако пижамаои размерои калони хушрӯ пахтагӣ нархшон 50 сомон ай. Ина кадом намудша мегирен 50 сомон ай. сураташон ҳастай бо хучон. духтаракои азиз хоҳен агар ки рӯтон сафед шава бе доғи рӯ бе маршинка гладки ранги пластмаси фасон шава, пас инами хоҳарак да бинависен шумора бо ширкати Атоми шинос мекуна. Корейская косметика яй беҳтарин маҳсулото дорад духтаро, чи барои маршинка, чи барои доғи рӯ, чи барои мисол афтидани мӯи сар. Инчунин ҳар хела биодабавкаҳо дорад барои саломатии мо ки беҳтаринанд. Инчунин духтарако коргар дар кораи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед. Дар инҷа хариди беҳуда нестай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом, вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред. инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар тоҷикистонам кушода мешава ширкат. барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай, обучения беплай. шумо аз звания намеафтен. убале ки шумо мекунед духтарако аз убали шумо намесӯза. хулас ҳам ширкат беҳтаринай, ҳам маҳсулотош беҳтаринанд, ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай. марамад инами хоҳарак да бинависед бо маълумоти бештара аз хичон мегирен. чӣ тавре ки гуфтум хариди армоҳа нестай, хариди мисол маҷбурӣ нестай, хариди дигар нестай. барои авай дер накардан нависен духтарако. боварӣ дорум махултон нависен суратоша мепартоя интихоб кунен. А ино чанд сумай? Ино 90 сом. Пахтагӣ ваян. 90. Ина двойка 90 сомон пахтагӣ фасон. Ана баъд ина хели тройка ҳастай 70 сомон. Расветкоша бинен чихе расветкои бисёр дорад духтаро. марамад барои маълумоти бештар хичонда нависен. бо шумо да якта ба якта ҳамаша мефаҳмонанд. иҷа бинен чихе пенюар хел двойкаҳо ҳаст. ё чандиян? ира бинен духтарако 45 сомон, ина 60 сомон, ина 70 сомон. ина иш чанд сомай? инам 70 сомон. и модело чи? ина 60 сомон. иш чи? и 90 сомон тройка будай духтарако. а ина чанд сомай хушрӯча? и 60 сомон. мана и модел чи? 60 сомон. хулас нархошона дидестен духтаро чихе нархҳои хубай. иҷада бадани двойкора бинен чихе фасонака нархҳои ҳамино чандиян хичон 80 сомон оригиналоша диден двойкора. марама духтаро кадомиш дар кортон мешава ҳатман биёен ай пеш борошона бинен. ина ино чандан? майка катянку 50 сом. ана ино атласнёра диден двойка 50 сомон. ана баъд барои арӯсако интихоби хеле зиёд барои арӯсако, барои духтаракои ҳомиладор. ина двойка тройка четвёрка аз 70 сомон сар мешава. инам хели моделои фасон аз 70 сомон нархш сар мешидай духтаро. марамад дер накунен, ҳатман ин нуқтаи савдоро хабар гирен. аллакай ман чанд борши чичмода пешниҳод кардаистам. ина бо бори нав овардагиян аз иношам бо хабар бошад. ина двойкотон чанд дақиқа хушрӯ бурӯ катяна зарцих бо шорти қати ҳастай. ё 70 сом. 70 сомон материалаш духтаро сабукакай. ҳамқа хушрӯ материалаш. як бор биёен хитон бинен. ина модело ай чанд сома сар меша? Так пушай. 15 сома сар меша. ана ино аз 15 сомон нархш сар меша. ино бошад аз 5 сомон сар меша. нигоҳ кунен охи чихе 5 сомо бисёрай. хулас биёен бо хитон маълумоти бештара метавонен аз хичон пайдо кунен. рақамҳои хоҳарама мемонам дар рӯи экран, ё ки биёен ай пеш борошона тамошо карда интихоб кунен. мана
интихоби хеле зиёд доранд. боз распродажа духтаро 5 сомон инами намуд такпушо кардо меша ки мегирен 5 сомон штагиай беҳад моделҳои хушрӯ доранд. нигоҳ кунен 5 сомон. марамат бозори корвон тарафи тилло бозор 12-ум дарвоза духтарако 9-ум қатор. аз ҷа ман навор доштум. ина боз бори нав омадагиай бинен духтаро 5 сомони кардо меша мегирен 5 сомон. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. барои маълумоти бештар хичонда муроҷиат кунен. комплектҳои фасон духтарако 80 сомон. ина мириад кадом меша гирен 80 сомон. бозори корвон тарафи тиллобозор 12-ум дарвоза 9-ум қатора. биёен бо ай пеш бинен. хоҳен доставкатон мекунанд. инаи двойкаи атласви боша 50 сомон. мана 50 сомон двойкаян беҳад фасонак. марама духтарако дар кор боша ҳатман биёен бо тамошо кунен. беҳад интихоби вассе доранд. пинюарои хушрӯ доранд ки пинюарошон аз 45 сомон сар мешавад.